салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нав шурӯъ мекунем. Ҷавоб ба саволо. Кулоби бача нависад: салом акаи Сорбон, савол чунин аст. вақте хона бихарӣ документоша ба номат кунӣ, официална фурӯшанда метавона ки бия бига ман сумта хонама бите айбайн 1 сол гузаштагие. аллакай вай ба номи ту кишид, хонаву дари ту мешава, ҳаққи гирифтанам надора, ҳаққи даъво кунирам надора. ҷамик нависад: салом, як саволи дига. одам дар номат қарз бигирад банк, бигиреза бирава дигар шаҳр, чӣ мешава? дар вақти ҳамун банк қарз метия, вақте ки ту худа дар вақти қарзгирӣ нести, дар ин ҳолат метавонӣ ту шикоят дар болои ҳамун банк бикунӣ ки мақсад дар вақти пула додан ту дар уҷа набудӣ, ту имзо мондагӣ набудӣ. мисол паспортитра ё ягон документитра бурдагиай, бе бидани ту пулшон додагиай, метавонӣ даъво бикунӣ ва бо уҷаастай поручител айвай метавонанд сума бигиранд. рауф нависад: акаҷон, да ҳамин саволам ҷавоб тест срочни. аблава дар раҳ одама қапида бирава айрӯи қонуна ё ғайриқонунӣ? ғайриқонунӣ. 0494 нависад: салом алейкум бародар, аблава метавона хона омада заставлят карда хонагиёра бигад ки бачата фарёд кун, биёяд, гуфтанда ҳуқуқ дора, мо 4 бачаем, ма хизмат кардагием, додар бародаром не, да ин ҳолат чӣ кор бояд кард? мега агар фарёд намекунӣ, бачата ба ҷавобгарӣ мекашанд. чӣ ҳуқуқ доранд во? ва ё аввалан повистка рӯй мекунанд. дар вақти саркашӣ кардани повистка бояд тибқи қонун шуморо ба ҷавобгарӣ бикашанд, ҷариматон мекунанд. мақсад як бор повистка рӯй мекунанд, ду бор повистка рӯй мекунанд, огоҳитон метан, уже сеюм бора бигем бояд шуморо ба суд даъват бикунанд. ай пеши хичон ҷаримарам намекунанд, суд даъватон мекунанд. мулло нависад: салом алейкум ва раҳматуллоҳ акаи Сорбон, ба саволи ман ҷавоб дед. дар як оила чанд сотиқ замин мумкин аст? ин гап тарости бародар нафаҳмидем, чи дар як оила чӣ хел чанд сотиқ замин мумкин аст? савик нависад: аввалан салом алейкум бародар, як савол доштам. ҳамин ҳукми қатл дар Тоҷикистон ҳаст ё ки не? дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 57 хондам ҳаст. баъзе юристора пурсидам, мегӯянд нест. ҳамира аниқша дар видеои оянда ҷавоб дед. бисёр зарура яка. дар кодекси ҷиноятӣ ворид кардагӣ буданд, вақте ки ҳамин кодекса мебироранд, ҳамун вақт ворид кардагӣ буданд. не ки соли 2001 сол ҳукми қатла муҳтарам ҷаноби оли Эмомалӣ Раҳмон ай хидмон бардоштагиай, яъне ки дар ҳамун маҷлисаш гуфтагиай ки худованд дар банда ҷона метиҳад, худованд ҷона худаш бигира, на ин ки ҳукми қатл карда аму шаҳрвандонро ба қатл бирасонанд. президенти хидмон ҳамин чиза ай байн гирифтагиай бигем. ман ҳамихе хондагием, ҳамин чиза хондагием, фаҳмидагием ки ҳамихе гирифтагишанд, не ки дар кодекс то ҳозира ҳастаям. сони нависад: салом Сорбон, да ҳамин саволам ҷавоб бите. ана 47 қисми д банди б чанд сол ҷавобгарӣ дорад? ҷаримаш чанд сума? илтимос бародар, ҳамин саволда ҷавоб бите. 47 қисми д ту чиро дар назар дорӣ? кодекси ҷиноятира, кодекси маъмурира ҳамеша хушӯ менависӣ. агар ки кодекси ҷиноятира дар назар дошта бошӣ, мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 47 омадагия, яъне ки дар бораи намудҳои ҷазо, дар бораи намудҳои ҷазо омадагия, маҳрум кардан аз ҳуқуқҳои ишғоли мансабҳои муайян. банди беш ҳамияй дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 47. баха нависад: салом алейкум брат, дар кадом ҳолат одама розаст ки интерпол да метан? мақсад дар чӣ хели ҷиноят? ҷиноятҳои махсусан вазбинда, мақсад терроризм, экстремизм, дигар ҳамин ҷиноятҳое ки дар махсусан вазнин дохил мешаванд ва ё фирор мекунанд. ачин нависад: салом алейкум ака, ҳамин бепл метавонӣ ҷои кор харӣ, нахонда бошӣ? агар бепл наметавонӣ, диплом надошта бошӣ, маълумоти олӣ надошта бошӣ, дар ягон ҷо корда қабулат намекунанд. иран нависад: салом ака, ма ай шавҳари аввалам ҷудо шудагим, 2 кӯдак дорам, алимент наметиҳам, мехоҳам ба Россия равам, кӯдакома давернес наметиҳад, ягон роҳи дигар надора ё метавонам ай ҳуқуқи падарӣ озод кунам? куҷо пешниҳод кунам? мефаҳмондем. дар вақте ки алимент намеспора, ҳамихели проблемаҳо дорад, дар ҳамин ҳолат метавонем ба суд муроҷиат бикунем ки нигоҳубӣ намекунад, таъмин намекунад фарзандоша ба
кӯмаки пулӣ ва молӣ намекунад, мумкин ки суд ба назар бигира, ягон чора бибина. Агар тибқи қонун ба назар дошта бошед шумо, тибқи қонун падара аз ҳуқуқи падариш маҳрум намекунад. Шодимурод нависад: дар Питер кор кунам, агар бригадирам сума натиама дар Тоҷикистон рафта мошин шаълов занам ҷавобгарӣ дора ё ки не? Албатта ҷавобгарӣ дора. ҳамин савола нависед, дуруст нависед, барои ҳам хатое мекунед дар рафти нависантон ки. Шаҳбоз нависад: салом ака, як савол дорам. Медонам такрор айнаки муҳим аст. Барои ман мегӯянд дар Тоҷикистон аблава сар шуда, хусусан дар ноҳияи Айнӣ. Маҷбурӣ повестка додастиянд ай ҳамин рӯз 1 феврали 2019 ва ё ҳақ надоранд ки пеш ай ҳамун сезонаш сар шидан ба хизмати ҳарбӣ бигиранд барантон. Повестка роҳӣ кардан ҳақ доранд ки мисол 2-3 ҳафта пеш роҳӣ мекунанд ба ному фамилияам хеле будам. Шаҳбоз нависад: брат, мо дар хона 4 нафарем. Бачаи калонӣ агар аз занаш ҷидо шава, як бача дора, занаш бига барои бачама хона те, вале худаш хона надорад, дар хонаи падараш зиндагӣ мекунад. Илтимос ҷавоб де. Ягон қадари ҳолат зана маскун намекунад бо фарзандаш. 1007 нависад: салом ака, агар хона дар қишлоқ сертификат надошта бошад, штраф карданда ҳақ доранд? Илтимос ҷавоб де. Албатта ки ҳақ доранд. Суҳроб нависад: салом сози радно, як савол. Меган дар Тоҷикистон аблава дигар намешава, ҳамин гап ростай? Ака, аблава бояд накунанд ай қадойра, и тибқи қонун нест ай чиз. Раҳим Исмоилов нависад: салом ака, худованд нигаҳбонат боша, як савол ҷавоб батен. Чанд бор шид менависам, барои аптека кушодан куҷо бояд бирем, чӣ кор кунем? Баъд дар бораи соҳибкорӣ қонун кодекс нест чӣ? Ба дар бораи соҳибкорӣ албатта ки ҳастай. Дар рақамҳои вайбери ма бинавис 501 33 86 33. Ман ҳамун матнно шароит мекунам, бинавис бихон. Ва дар бораи ҳуҷҷат торикуниш рости гап аниқша намедонам, аниқаша медонам ки ҷои налог торикунишон ай назар ба магазини супермаркети дигар чизо фарқ мекунад, алоҳида ай чизи духтурӣ. Самандар нависад: салом алейкум, савол. Дар Тоҷикистон метавонӣ ки мошинда страховка накунӣ, и так помогад намекунанд? Намедонам рости гапиша. Ворф Закон нависад: салом брат, мувофиқи қонун дар Тоҷикистон аз синни чандсолагӣ риш мондан мумкин аст? Пешагӣ раҳмат. Қонун дар бораи мондани риш ё намондани риш нест. Қонун набромадаи хеле. Салим нависад: салом Сорубон, саволи ман муҳим аст, ҷавоб де. Ман соҳиби 3 фарзанд, ман оилаам ҷудо шудам. Бо сабаби касали рӯҳӣ буду оилаам бо хоҳиши худаш бо забонхат ва шоҳид ай ҳамдигар ҷудо шудем, аммо ЗАГСро бекор накардем. Оилаам баъди 7 моҳ ба суд муроҷиат кард ки фарзандонамро ба ман диҳад, аммо фарзандҳо дар номи худам аст ва ман ба оилаам як фарзандамро додам. Боз 2 тои дигарашро талаб дорад. Оё ҳақ дора ҳамашро гира ё ки не? Агар ки касали рӯҳӣ бошад, то ҳол ҳамун якташам гирифтан дар ҳақ надорад. Вай аз мутобиқи қонун кодекси оила ай ҳуқуқи модариш маҳрум мекунанд, барое ки вай бемор ай, касал ай. Агар ки касали шифо ёфтагӣ бошад, вай метавонад ҳамун фарзандоро бигира боз ба худаш. Микоилҷон нависад: салом аки юрист, агар ҳамсоя даромада дар ҳавлии шахсӣ худам дашномаҳои безеб кунад, дар ҳамин ҳолат ман дар вай даст расонам ва ҷавобгарӣ кашида мешавам? Худованд нигаҳбонтон бошад. Фақат ҳақиқата бигӯед. Шаъну шарафи инсона пас задан ҷавобгарӣ дора ва вақте ки ӯ тура ҳақорат мекунад, бигӯед тура ҳаққи задан надорӣ. Метавонӣ ай бора шикоят бикунӣ, ӯро ба ҷавобгарии маъмурӣ бикашанд. Сафар нависад: салом акай Сорубон, додари ман хизмат дорад, мара метавонанд қапида хизмат баранд? Илтимос ҷавоб де. Одновременно а як оила 2 каса ба хизмат намебаранд. Саид нависад: мардум, саволҳои ба маъне битен, саволҳои кӯдакӣ метен. Дуруст қайд кардӣ бародар. Сироҷ нависад: акай Сорубон, шумо гуфта будед якум ҳуқуқ пайдо шуда, не ки якум давлат пайдо шудагӣ. Дар давраҳои пеш вақте ки давлат набуд, одаморо кушанд, ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфта наметавонист. Баъд давлат пайдо шуд ва ҳуқуқ ҳам пайдо шуд. ин гапат хатоае бародари азиз. Аввал ҳуқуқ пайдо шудагӣ, барое ки ҳар яки мову шумо ай лаҳзаи таваллудмон ҳуқуқ ба ҳаёт, ҳуқуқ ба зистан, ҳуқуқ ба дигар чизҳо дорем. Вақте ки инсон таваллуд мешавад, худованд ҳавая насиби таваллуд шидана метиҳад, ҳамин аз лаҳзаи таваллуд ҳар яки мову шумо ҳуқуқ дорем, ҳуқуқ пайдо мекунем. Ва дар давраҳои пеш гуфтастед, ин ай давраҳои пеш ҳам ҳуқуқ будавал, ҳуқуқҳои фитрӣ буданд дар давраҳои пеш. Комилҷон нависад:
агар пистолет бихарӣ қонунӣ бошад, дар шаҳр катид бигардониш, менто ягон чӣ меган, ин ҳами саволи ма акаи Сорбон Пешакӣ Раҳмат. бародари азиз, дар хидмон қонунирам иҷозат наметаҳад ҳамун чиза ба худат бигардонӣ. Леон нависай: Сорбон бародар, вақте кори давлат биромадӣ, и кортам давом метӣ ё ки не? Албатта вақтҳои бекорӣ да видео карда партофтан мегирем, худо розӣ бошад. Саидҷон нависай: кормандони бедия маст дастгир кунанд, беҳукми суд метавонад 15 сутка маҳкам кунанд. 15 сутка аввал маҳкам намекунанд ва ё аввал аделет мебаранд, адел ки бигем парвандаро оғоз кард роӣ мекунанд, баъд ҳукмша суд бировард, баъд 15 сутка маҳкам мекунанд ва ёро майпеши хичон 15 сутка ҳақ надоранд маҳкам карданда. Боз Саидҷон нависай: белитсензия қаплан чанд сум ҷарима мекунанд таксизанӣ ба мошини сабукрав? Белитсензия 510 мезананд, ҷаримаш ё 400 сум ё 500 сум, ҳамин ба фикрам. Вип тиҷей нависай: акай Сорбон, кор дабдурои дига видео намекунӣ? Мекунем, худо розӣ бошад, зинда ва саломат бошем, вақтҳои бекорида видео карда партофтан мегирем. Шумо фақат дастгирӣ кунед, саволои хуб бидед. Душанбе нависай: салом брат, сози тенҷи повишени скоростгаи ай чанд то чанда ҳақ дора ронандара манъ кунад? ҳар ҷо ба худаш мисол знак дора бигем. ҳамун знак дар ҳар ҷо ҳар хел нависаги. яхе ҷое ҳастае ки ай рӯи чил бояд бираед, ай рӯи чил зиёд рафти гаи манъат мекунад. яхе ҷое ҳастае ки бигем то 80 мумкин ай 80 боло рафти наи тарафҳои ноҳияҳои дурдаст гаи манъат мекунад. ҳамун вобаста ба знак шай. дар шаҳрда то рӯи 60 ҳаматон медонед. иброҳим нависай: салом Сорбон, номи мар бахшиш бародар ки хай ном та гирифтам ака, и гуфтай номи мара наги. як савол дорум нависай, ҷавоб те. дар оила 3 писар бошӣ, документҳои хона дар номи писари хурдӣ бошанд, писари дигари ҳуқуқ доранд дар ҳамин хона хичона маскун кунанд? Албатта ҳуқуқ доранд. Баҳром Негматов: дар бораи саволи додагӣ ман намедонам, ростига бародар, қонунҳои Россияро намедонам, ай Беларусияро ман намедонам, ҳеҷ ҷавоб дода наметавонам. Бекмурод нависай: салом алейкум бародари азиз, ман як савол доштам. ин савола бори сеюм аст ки пешкаши шумо мекунам ва ҳеҷ ҷавобашро нагирифтам ва пеш аз ҳама мехоҳам қайд карда бигӯям ки ман дар ин мушкилӣ дучор шудам. Ман бо табиб муроҷиат кардам барои саломатиам. Аввалан мо шифоро аз худованд талаб мекунем ва табиб ба ҷои он ки тезтар шифо ёбӣ, аммо баръакс барои пулкор карданаш моро чӣ уколе заду гуфт ки шумо шифо меёбед. агар пеши ман биёй, ман ба ӯ гуфтам ки ин чӣ укол аст. Вай гуфт ин барои саломатии шумо фоида дорад ва пас аз уколи задагӣ ман ҳис кардам ки маро залал кард ва ман аз худ хулоса овардам ки агар шифо наёбам, ман ӯро дар суд метиҳам. шумо бигӯед ки агар ман ӯро дар суд медодам, ӯ ҷазои ҷиноятӣ мегирифт ё ҷазои маъмурӣ? Илтимос ба ин саволи ман ҷавоб гардонед ки бениҳоят зарур аст ва ман пеши дигар табиб рафта шукри худо ки сиҳат шудам. бахшиш ки саволам дуруд дароз буд. Саломат бошед бародари азиз. тирам саломат бошӣ бародари азиз. мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон боби 15 моддаи 96, 97, 98 дар бораи ҳами қонунҳои тиббӣ омадагӣ, албатта ки ино ҷиноят ҳисоб мехӯранд. чизе ки дар кодекси ҷиноятӣ ворид шид, вай ҷиноят ҳисоб мехӯрад. ҷавобгарӣ ҷиноятӣ мешавад, ҷавобгарӣ маъмурӣ не. боби 15 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 97, 98, 96 бидро бихом бо ҳамҷа худат хушутар мефаҳмӣ бародар. савола дуру дарози бадай бароям има нахондамаш мумкин. Аслон навистай: салом бародар, барои акди никоҳро ҷудо кардан ягон ҷарима дорад? агар дошта бошад чӣ қадар ҷарима, чанд сум? Ягон ҷарима надорад. Play Games нависай: салом алейкум акай Сорбон, савол ман двойное гражданство дорам. агар хидмати учёти Тоҷикистон бирорум, яъне ки ай паспорти тоҷикӣ отказ кардем, ягон ҷарима дорад? Ягон ҷарима надорад. бародарои азиз, барномаро ба онҷом расонем. дарое ки видеоро дуру дарози баъд читхела. худоҳофиз амакаса, дар паноҳи худо бошен. ягон савол боша бо дар поини ҳамин видео бинависен. саволотона илтимос павтор натиҳен. бидроен ҳамаи видеои маро тамошо кунед. ҳамин саволое ки шумо ҳар рӯз ама пешкаш мекунед, ман ҳамаи ҳамиёро ҷавоб додагим. хоҳиш мекунам ҳамин саволоро павтор натиҳен. ягон саволое ки дар коритонанд, муҳиманд,
ҳавайро метонед дар Viber бинависед дар рақамҳои 501 33 86 33. дар канали ма юристи ҷай ҳатман подписатся кунед. ва иҷа як каси дига нависагия оиди фоҳишаҳо. ҳозир ман ҳамин саволам бихонам ба ҷамъбастиш кунем. Маъруфҷон нависад: салом алайкум бародар, оиди ҳамин фоҳишаҳо ягон қонун ҳаст дар кодекси ҷиноятӣ, барое ки имрӯзҳо мебинед дар байни ҷавонҳо касалҳои спид ва дигару дигар паҳн шудааст. Инро оё ҳавайиҳо паҳн мекунанд, онҳоро ба ҷавобгарӣ намекашанд? Ба гуфти шумо ҳамин чӣ хел аст? аки қонун дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагие ки шахсоне ки ҳамин касала бигем паҳн мекунанд, касалиҳои бемориҳои ВИЧ, спид дигар чизора, ҷавобгарии ҷиноятӣ доранд, маъмурӣ не. Албатта ки ворро агар дастгир кунанд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд, маҳрумшон мекунанд ай озодӣ, ай 3 сол то 5 солай, бо ҳолатҳои вазбин дора ай 7 сол то 12 солай. ҳай бародаро, дар паноҳи худо бошед. Ҳамакаса дар канали ма юристи ҷей подписатся кунед. Саволҳои ҳамаи шуморо ман интизорам.